ҳазрати бедил мегӯянд: доми ҳастӣ нест занҷире ки натвон пора кард, ин ҳама афсурдагӣ аз ҳиммати номарди мост. тамоми бадбахтиҳои мо ҳамин вобаста будан ба дунёву ба гирифториҳои он аст. вақте ки мо инқадар ба ин чизҳо дода мешавем, ба хотири ҳаминҳо якдигарро меранҷонем, душманӣ мекунем, нисбати якдигар бадгӯӣ мекунем. ҳамаи инҳо дар паси он пайдо мешаванд. аммо ҳазрати бедил мегӯянд ки мешавад аз ин чиҳо раҳоӣ ёфт. фақат каме ҳиммат дар кор аст. ин доми ҳастӣ занҷире нест ки имкон набошад мо пораш кунем. мешавад. аммо мушкил инҷост ки ин ҳама афсурдагӣ аз ҳиммати номарди мост. мо паст ҳимматем. агар мо ҳимматамонро баланд гирем, ҳама корро мо метавонем иҷро кунем. ҳама кор аз дасти мо бармеояд. танҳо ҳиммати баланду мардона лозим аст.